ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар лаби Душанбинка, аниқтараш территорияи молодёжни театр мебошад ва пушти кумитаи Андоз. Дӯстони азиз, ина марҳамат. Ана инҷа дӯстони гиромӣ магазини Шкода мебошад ва камтар агар болотар равем кумитаи Андоз мешавад ва Андози ноҳияи Фирдавсӣ. хонаи имрӯзаамон дӯстони гиромӣ дар сеюм ошинаи ҳамин бино ҷойгир аст. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, ду хонага мебошад. ана инҷо дари якум ҳуҷра, аз инҷо дари дуюм ҳуҷра ва ошхона, ванна ва ҳоҷатхона. Марҳамат, сар мекунем. ду хонага мебошад бо масоҳати 51-13 метри квадратӣ. инҷо бошад ҳоҷатхона. дар сеюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 16 ошона иборат аст. ва инҷо бошад дӯстони гиромӣ ҳаммом, яъне ванна мебошад. термекси 80 литра дорад ва душвая кабинаам дорад. мегузарем ба ошхона, яъне кухни, ва боз хотиррасонтон мекунем ки ремонти хона набуд шудагӣ, баъди ремонт ҳеҷ кас зиндагӣ накардагӣ ва чӣ мебеле ки дорад ҳамаш навай. ина дӯстони азиз, кухни гарнитур дорад ва мегузарем ба якум ҳуҷра спальни. марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷра, ҳуҷраи хоб, яъне спальни, натиҷанои потолок дорад ва ремонти бениҳоят хуб дорад. дӯстони азиз, инҷо бошад дари балкон мебошад. балкони худи хона 24 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, камтар пас дар бораи балкон ба пуррагӣ гап мезанем. дома аллакай охири ноябри соли 2021 месупоранд. садик ва масҷиди панҷвақта дар бари дом мебошад. мактаби 28, мактаби русӣ, гимназияи 4, беморхонаи Истиқлол, бозори Султони Кабир, цирк, ҳамаш дар наздикиша ва любой намуд транспорт то любой кунҷи шаҳра аз бари хона мегузарад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ду хонага бо масоҳати 51-13 метри квадратӣ мебошад. плюс 24 метри квадратӣ балкон дорад. агар обши ҳисоб кунем 75 метри квадратӣ мешавад. дар сеюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст, ошонаи тиллоида. инҷо бошад дӯстони азиз дуюм ҳуҷра, яъне меҳмонхона мебошад. чӣ хеле ки мебинед ремонти олиҷаноб дорад. нархаш $40,000 ё ин ки 465,000 сомонӣ бо савдо мешавад. алиш намешавад дӯстони азиз, фақат харидор занг занад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай 6384 WhatsApp доранд. дӯстони азиз, инҷо бошад бародаро балкон мебошад. 24 метри квадратӣ аст ва баъде ки дома месупоранд дар охири ноябр, дари балкон кушода мешаваду шумо дар инҷо метавонед ба ҳазур ё ки хона созед ё ки ҳамхел просто балкона монед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай 3 рақам мебошад. занг занед, аз номи канали Домти Ҷен гап занед, арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, агар яке нохос рақамҳои соҳиби хона занед бошад, метавонем ба ҳазур ба рақамҳои ман занг занед 907 14 55 15 ё ки дар WhatsApp нависен. ба ҳазур ҳамхали имкониятам ҳаст. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳботон боша. раҳмат ки моро то охира тамошо кардед.